Мама пештарак бе история ма нақл кун. История рагушка. Вай гуне ки вай трудный момент буд. Ма вай поддерживать кардам. Вақте ма дар трудный момент будам, вай ман поддерживать накард. Духтаҷон, ту слишком баъд бисёр да пастӣ задагӣ, ки сарат кашидагӣ. Этот гуна чунин бу хали ҳамаш дурӯғ абдай. Вақте ма дар трудный момент буд, қачи нагун гуна набуд. Дар пеши ман хидма мусфеди 70-сола истадистам. қачи ман фақат фарзандои падарам буд. Духтаҷон, ман дар чени ту будам, мегуфтам самолёти ҳавоии отаҷон ма биёрӣ. қассол ма қати вай духтарои ки ма вай дугона караи дугона иштаим. И худаш чанд сола боша бо ҳамин қассол мегӯям ман дугонагӣ кардам. Не ки дар любой трудный момент поддерживать мекард.